Аз тақдимоти Элион Медиа. Салом алейкум, тамошобинони азиз. Айни ҳол шумо дар канали Душанбе Прайд ҳастед. Душанбе Прайд яке аз каналҳои беҳтарин. Тамоми ҳаҷвҳо, сурудҳо метавонед аз канали Душанбе Прайд тамошо кунеду ҳаловат бибаред. Душанбе Прайдта тамошо кунед, лайка фаромӯш накунед. Чиста барои шумо Душанбе Прайд. Аз тақдимоти Элион Медиа. Шаби матва мебарам, ёрам, дасту ба даст мебарам. Ҷигарак занг зада, ҷигарак зада. Чӣ хеле дардш задем. Алло. Алло, ҷон, созӣ? Нағзи, созӣ? Ҳечи навай, донишгоҳ буромадам, ҳамҷа шиштагиам. Ай институт буромадӣ? О, ман бидам хона да истироҳат карда шитам. Ҳечи, телефоном шод надорад, шодш буд мешава. Я 5 сум мепартое? Алло. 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 Эй, чӣ дод мезанӣ охӣ? Овозот канда канда омада истай. Аз тақдимоти Элион Медиа. Эй, ака, ҷон, ман мерафтам охи. Э, куҷо мери охи? Э, охи, қишлоқ даждатон дорам, бовар ки зану фарзандам ман дорум охи. Э, бача, бачи мама, ака 2 сол дар ҳамон Москва дар як ҷо хоб рафтем. Акам як шав чӣ буда ки як шав медрои хонаи медо хомери саат барвақт саатои 5 хати вақти мо гуселем. Аниқ саатои 5 хати. Ами юҷа худаш ин рӯз меша, саат як шавад. Рӯз меша. Биё, биё. И дард хуя ку. Ох, хай, бачи мама, буда кой мам калон шидам пешаш ина 6 сола аси як мерохи. Бидро, бисмилла. Э, бача, э. Е, оили ма боша. Ака ман медонам ки бачи мама, ту саҳар саатои 5 хати меброи мериям. Ман даставвал гудаком хоҳам ки бошам, туро қади гудаком шинос мекунам. Э, беҳтарин, беҳтарин. Аниҷо бачи мама, ҷои хоҳи гудаком ай. Э, беҳтарин. Спальни меган ку, спальни гудаком, детский спальни. Ана ки ман гуфтам ку ҳами шавошав ма туро шинос мекунам. Дар ин бачаком бимбурам. Нигоҳ кун, бачи мама, нигоҳ кун. Ана бачи мама, инҷа ман 3 фарзанд дорам, гуфта будам ку, 2 бача, як духтар. Беҳтарин. Ана иш Амирхонҷон. Бачи калоним синф 1 мера. Ака мисол насиб. Ана и дуюмги бача ман барош духоҳ ку, дуюмги бача ман. Иш Авзалшоҷон. Ана болода оно болош духоҳ ку, он духтара ку. Ин Нилуфарбону, Нилуфар ном дораш. Ака мо хора дар иш бедор накунам. Хай ман гуфтам шинос кунам да. О, оне беҳтарин. Амирхон, Авзалшоҷон, Нилуфарҷон. Беҳтарин. Хай хорон ба пака сарбо, ҳа? Мо рафтем. Ака инҷа меҳмонхона. Хай инҷа ҷои хоби хумақати оилам. Ака. Ӯ кия? Охи зан май. Зан? О. Уна ура гуфтаистам. Ӯ кия? Уш маё наҷмуша. Аз тақдимоти Элион Медиа. Салом алейкум, тамошобинони азиз. Айни ҳол шумо дар канали Душанбе Прайд ҳастед. Душанбе Прайд яке аз каналҳои беҳтарин. Тамоми ҳаҷвҳо, сурудҳо метавонед аз канали Душанбе Прайд тамошо кунеду ҳаловат бибаред. Душанбе Прайдта тамошо кунед, лайка фаромӯш накунед. Чиста барои шумо Душанбе Прайд. Аз тақдимоти Элион Медиа. Ё бесанам. Сурат шур бигир бо. О. Девонагӣ. Харӣ. Ҳайвонӣ. Ин ҳама хемиёи ту. Ба кайда тиёр меша? Ира аки айхну завис мекунад. Соли дига биё. Адак тиёр ку ба миё мегирам. Фаҳмиди пага да миё мегирам. Э, кира сурат бигирим э? Сурат гирако суратон бигиро. Ана, ҳамаи суратгиракора сурат гирифтем. Бо кира биё рафтем пеши арча бирем ку. Он дута Лайливу Маҷнун на сурат гирад, дурӯғ кунед, кисошона так так так. Салом алейкум. Сози ака. Салом, салом, салом. Ҳазрат, мегӯн дар ҷо акун? О, хай соли нав хай тамошо омадем. Пеши бобои Сомонӣ омадем. А, мара нашинохте ки ман хитам нашинохтам ака, мегӯн сурат бинета чӣ хела? Охи мо ҳам телефономон баромадага селфи мекунем, сурат мегирем ака. Меша ин сурат, сурати зур мегирад. Ха профессионал гирифта метавонӣ ака, профессионал Full HD. Ой, объектив ҳама телефони мада зур мегирад охи. О, як сурат бигирем зана. Э, бо ман медонӣ чӣ қадар суратҳо мегирем? Суратҳои неми ҳама суратҳои хали профессионални хали наку. Ман суратҳои чиста маймунӣ мегирам. Чӣ? Маймунӣ. Девонаи сурати маймунӣ. Бесоли дакҷо бес. Ҳа, та ҳамону духтара дар Инстаграму дар Фейсбукҳои хеле куду хеле кам мегӯяд. Ҳамои маймунӣ. Фарқия дора, фарқия дора сурати ма. Сурати маймунӣ. Э, додар, ту беақли ма одама маймун мегӣ. Ту дигар кор надорӣ, э, додар. Э, одам. Сурати маймунӣ мегирам, маймунӣ. Э, бародар, мо ту дар маймун намеҷа маймунӣ мегӣ. Э, э, ҳурмат кар, ту нахоҳ дар пеши янга ту одама маймун бигӣ. Ту дигар кор надорӣ одаморо маймун мегӣ. Бе, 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 ҳамин ором ша. Ором Ман туро омад. маймун нагуфтам. Ман сурати маймунӣ гуфтам. Гуфте ки аз фурсати мустанофид истифода бурда наврӯзотонро муборакбод мегӯм, дӯстони беҳтар аз он. Некам ҳами Ёқубҷон бениҳоят одами хуб аст. Бовар кунед, ҳам бачаи дилсӯзе ҳаста ки ҳамин раҳи ёвон дар тарафи Душанбе рафтаиста ки як як тутимайнаро мезана мошинқатӣ. Тутимайнаро мезана, тутимайна айра бераа мепара мерава ки почаи тутимайна шикаста. Мо тутимайна беҳуш ховай. Ита тутимайнаро мебардора ки поча шикаста, тутимайна беҳуш хов. Мега ина мебарам дар хона як дурини саватак дора, саватак да мега мемонамуш то ҳуш ба ҳуш омаданам. Боз сараш мету мерав, почаша мебанда дари сават намепартоя. Яке тутимайна ба ҳуш меояд, нигоҳ мекунад ки дили решоткава. Оҳ, мега, ита мега мара ин шофёр мурда, ин чӣ мега мара овардан тӯҳма кардиам. Сарбаланд бошам. Ҳама вақт даламо ханда ва айдо бошад, дӯсти азиз, ҳам хайр раҳмдил бош, ҳама вақт худо метабо. Сарбаланд бошам, албатта сарҷам хушӣ ва хурсандӣ мекунем, рақсу бозӣ мекунем. Ғам ва андӯҳи дила аз дил берун мекунем. Мега гуфт ошиқ зиндагӣ ин дилбар аст. Гуфт ошиқ зиндагӣ ин дилбар аст. Тифл гуфто оғӯши гарми модар аст. Маст гуфто зиндагӣ кайфи май аст. Пир гуфто эй зилаб хобидагон, зиндагонӣ зарбаи пайдарпай аст. Албатта дар зиндагӣ ҳар яке мо шумо обу тоб ёбему, дар ҳурмати ҳамдигар бошем, дар хизмати ҳамдигар бошем. Албатта сарҷам хушӣ ва хурсандӣ кунем, рақсу бозӣ кунем, ғам ва андӯҳи дилро, сиёҳии дилро аз дил берун кунем. Аз тақдимоти Элион Медиа. Лекин ҳамин дарсҳо дар бад омза, бачи мама. Безор шудам. Ҳамин муаллиморо мебинем ку, ай муаллимо аллергия пайдо кардам. Мара намегӣ? Тои 4 соли дига мондага мегзара ки бовар ку. Сура хаб барои чӣ пуштем як гулят кунем ха. Ай хеле ха ку гулят гулят ту. Лекин чӯҷача ам аҷоиб, чӯҷача. Мерем қафо. Мон бигзара, мон бигзара. Мон бигзара куя. Бигзара, бигзара. Духтари зум байнаким да. Чашмома сӯзонде. Биё гапш медем. Духтарак мумкин гап битем, а? Э духтарак, мо ҳам падарка нестем, қатимо гап за охи. Мо тӯҳфае. Биё рафтем. Мо чӣ камем охи духтарак? Э, духтара, ҳамза охи хатиму. Девушка, можно познакомиться, да, девушка? Бугу. Э, духтара. Шумо студенте, на? Як куҷо фаҳмид, ки мо студентем? Э, духтарак, ту як куҷо фаҳмидӣ, ки мо студентем, э? Айдан тонбӯротун. Аз тақдимоти Элион Медиа. Уф. Зиндагӣ, зиндагӣ, зиндагӣ азоби ҷангалӣ. Бача. Сози, бачи ман. Намазур чӣ даҷа сарсону саргардон? Ҳамин фикри зиндагӣ дем, хай, дига чӣ мекунем? Ҳамин зиндагӣ вазбин, ҳамин зиндагӣ дар ҳамин зиндагӣ охида. Бас, бас, чӣ, чӣ зиндагӣ, бас. Мошинча чӣ хела? Ине ки ҳамин мошинчаро нав гирифтӣ, мегана? О, нав гирифтам. Опели хачибек ая ка? Опели хачибек мошинчат зур ай, мошинчат беҳтарин ай. Опели хачибек кунуш калтай, мақсад. Ана Опели Караван мегирифтӣ ку, ва кунуш багажаш бисёр ай ку. Опели Караван о дар зиндагӣ, Опели Караван зур ай дар зиндагӣ. Опели Караван як гудака бор мекунӣ, як чудака, як бор мор, як мери орд меёрӣ. Дар зиндагӣ Опели Караван зур ай, фаҳмидӣ? Одам зиндагиро фикр мекунад. Опели хачибек молодёжь не, хай, катига вали шумо молодёжь дор, ранги мо зиндагиро бифаҳмед, баъд мегӯен, ки чӣ гапай. Ман межум Опели Караван мегирифтум, мақсад, зиндагида кор меёхи дар зиндагӣ Опел Караван. Фаҳмо, фаҳмо, лекин ҳамин ҳозир ҳамаи бачаҳо ёш ёк дидия чала мекунанд. Ҳамин надорӣ, мегӯм, чалара чу? Э, аки мо дига синни сол мо рафта, ранги шумо оре молодёжь ем охи. Мо ӯ нақ чанд сум харидӣ? Ина 500. Ина 500 сум. Ту 500 сум да ма медонӣ, 2-3 моҳ зиндагӣ ма пеш мебарам, дода. 2-3 моҳ зиндагиро ма дар 500 сум пеш мебарам. Э, ина нигоҳ, ордам дусаду чанд шид, ина қимат шид, мисол, уши хеле шид, равған қимат шид. О, ма дига ку ҳам вақти чала андозӣ. Зиндагиро фикр кардан накор. Шумо як бачаҳои ёш чала мехарем, 500 сум рафта чала. Ма 500 сум дар зиндагӣ мерам, орд мехарам, равған мехарам, зану гудак ма нигоҳ мекунам, зиндагӣ ма нигоҳ мекунам. Майлиш, хай, гапи худат. Ҳамин фаҳмидем, ки русидони, русида мефаҳмӣ. Хай, шукри Худо, вақт шуда хондем, се диплом дорум, ягон диплом қат ягон кор накистам. Хай, ҳами зиндагӣ ҳами хел, чӣ мекунӣ дига? Чӣ мегӣ, чӣ кунум? Ҳами як чира перевод ку. Чира? Ҳами летающий тарелка чӣ мешавад? Летающий тарелка? О. Фе, дода, ҳами зиндагӣ худаш летающий тарелка. Зан бигӣ, ба худат мефаҳмӣ. Аз тақдимоти Элион Медиа. Гӯш намондум, э. Ман гӯшнаем, э. Хак, чина, чӣ дод мезанем? Бира, агон чи биги биё, ман ҷо даместам. Надорум пул охи, хати пул, бира, биги биё. Пул чӣ? Пула биёрум, чира биёрум? Бира, ягон чи бихар биёр, ту мурдаги танаги пул дори дакса. Э, бача, дабори бисёту нигоҳ ку: 2 дирам, 4 дирам, 6 дирам, 8 дирам. Диди, даже ҳисоб агун кардам, агишнагим, а ҳисоб агун кардам. Э, бача, ҳисоба намедони ту. Э, духтарак, дар кор неста, мехаре, мехаре. Даже ҷилу ҷайдаи хун ҳеҷ кар дар кор неста, мурдам кишнагида. Хай, иҷора тамошо кун, иҷора тамошо кун. Дон Жуан нестам? О, Дон Жуан омадеса. Тамошо кун, зана. Ина боға барои зодрӯзи худам, ки ман имрӯз зодрӯз дорам, ина боғ тамошо довардам. Тамошо кун, ҳаловат бубар, истироҳат кун. Э, и ошнои ман рафиқом. Салом алейкум, сози, рафиқ? Э, бачи мама, соз ҳастед? Ай тарафако. Ака, шумо намедонед, оле дарак надорем ё Фейсбук дам надидан ё Инстаграм дам. Ман имрӯз зодрӯз дорум, охи. Зодрӯзи ман муборак шидестай. Янгатон гирифтем, тамошо омадам. Ина маҳрамат, бегаи зодрӯз дар хона маҳрамат, ки мо ака майда майда бирем, ки рӯзам бегаҳ шид. Оша, оша. Ош, ош кардагим, оши, оши як ба як кардагим. Оша. Бачи ман, мерем. Ман шуморо интизор мешавам. Омоданисед, яким дасти холӣ наёино, дара ба шаъта бизанед. Нафаҳмидед маънаи гап ман? Ара ба шахта бизанем? Охи маънаи гап дасти холӣ, дастотон пури падарка бошада, дасти холӣ наёем. Барои ҳам гуфтам дара ба шахта бизанем. Муаллимо шуморо интизор мешавад.